дар бозии марказии даври ҳафтуми чемпионати Тоҷикистон бошгоҳи Хуҷанд дар майдони худ тими Истиқлолро пазируфт. ҳисоб ҳанӯз дар нафасҳои аввали бозӣ аз ҷониби футболбози мизбонон Санҷар Рихсибоев кушода шуд. дар дақиқаи 16 Манучер Ҷалилов голи ҷавобиро вориди дарвозаи хуҷандиҳо гардонд. дар дақиқаи 76 Алишер Ҷалилов дастаашро ба пеш баровард. голи охирини вохӯриро бошад дар дақиқаҳои иловагии бозӣ Вахид Орасахедов ба номаш муҳр зад. ҳамин тавр ин бозӣ бо ҳисоби 3-1 ба суди дастаи Истиқлол поён ёфт. он хатое ки ба даст роҳ додем ҳамин чизо ба гол овардан ва аз ҳамин сабаб ҳисоб ба фоидаи Истиқлол аст. ба фикри ман довар камтар аз аввали бозӣ камтар ба хатогиҳои бисёр роҳ дод ва чунки бинед бозингарои дастаи Истиқлол ҳамавақт ба довар фишор меовардан ва дар он вазъияте ки корти сур гирифт аввал ба фикри ман Манучер Сафаров аввал тупро зад мумкин аст не ки инро боз мегӯм инро дидан дар кор ва инро албатта аз кормандоне ки ба ин чизо назар мекунанд ва баҳои худро метиҳанд. дар даври ҳафтуми лигаи олии футболи мамлакат дастаи хатлони шаҳри Бохтар дар майдони худ тими Файзканти ноҳияи Восеро қабул намуд ки дерби вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад. бояд гуфт ки аз лаҳзаҳои аввали майдондорӣ футболбозони ҳар ду даста барои кушода намудани ҳисоб чандин маротиба дар назди дарвозаҳои якдигар ҳолатҳои хуби голзаниро созмон доданд, вале ҳолатҳои ба амал омадаро хуб истифода карда натавонистанд ва бо ҳамин пайти аввали бозӣ бидуни гол ба поён расиду дастаҳо ба танаффус баромаданд. қисмати дуюми вохӯрӣ боз ҳам бо ҳуҷуму талошҳои футболбозони ҳар ду даста сурат гирифт. ҳамин буд ки бо як ҳуҷуми бобарори дастаи меҳмон дар дақиқаи 59 муҳофизатгари тими Файзканд рақами 14 легионери ӯзбекистонӣ Баротов Дилшод голи зебо ва ҳадафростро дохили тури дарвозаи соҳибони меҳмон намуда тимашро пешсаф намуд. ҳамин тариқ хурсандии бозингарони дастаи Файзканд дер давом накард, зеро дар дақиқаи 69 ҳамлавари тими Хатлон рақами 11 Парвиз Баки Ахунов бо голи задаи меҳмонон ҷавоб гуфта натиҷаро 1-1 намуд. билохира майдондории тими Хатлони шаҳри Бохтар ва Файзканти ноҳияи Восе мусовӣ 1-1 хотима ёфт. асосии камбудии мен фикр мекунам ки дар хати ҳамла ҳамун ҳолатҳои голзаниро ба вуҷуд меорем, вале ба самар расонда наметавонем. Насчет игры я могу сказать, хорошая боевая игра. Значит, это хатлонское дерби. Я думаю, оно получилось очень интересное. Ничейный счет, но мы играли сегодня с одним из лидеров нашего чемпионата. Вели, могли удержать матч. В конце немножко нам не повезло, могли забить мяч, выиграть этот матч. Ну, ничья тоже опять. 4-я игра на выезде, это ничья. Хотелось бы выиграть. дар ин даври чемпионати мамлакат дастаи Сарафшан дар майдони худ тими Локомотив Помирро қабул намуд. қисми аввали бозӣ бидуни гол ба анҷом расид. дар дақиқаи 53 футболбозони мизбон бо истифода аз як ҳолати хуби голзанӣ ба кушодани ҳисоб даст ёфтанд. ин зарбаи ҳадафрасро сарвони дастаи Сарафшан Илҳом Баротов анҷом дод. дар дақиқаҳои иловагии вохӯрӣ Илҳом Баротов бори дуюм дарвозаи меҳмононро рахна сохта ба номаш дубл сабт намуд. ин панҷумин голи Илҳом Баротов дар мавсими ҷорӣ ба шумор меравад. ҳамин тариқ шогирдони Алиёр Ашур Маҳмадов баъд аз 6 бохти пайдарҳам дар мавсими имсолаи лигаи олӣ дар ҳисобашон имтиёз сабт намуданд. ҳамчунин дар доираи ҳамин давр дастаи Регартадази Турсунзода дар варзишгоҳи Талко Арена тими Душанбе 83-ро пазируфт. ҳисоби бозиро дар дақиқаҳои иловагии қисми якуми дидор бозигари шаҳриҳо Агблей Ҷонс боз намуд. Идрис Амину дар дақиқаи 70 бартарии меҳмононро дучанд сохт. 2 дақиқа монда то анҷоми вохӯрӣ Иззатулло Рӯзиев ғайри чашмдош тӯбро дохили дарвозаи худ гардонд. бозӣ бо ҳисоби 2-1 бар фоидаи бошгоҳи Душанбе 83 ба анҷом расид. Хромает реализация, не можем забить, потому что сейчас очень много проблем в команде, нету игроков. Исходя из этого мы берем молодых, ставим. Ну, момент такой, если не забиваешь в футболе, не забиваешь здесь, забивает тебе.
дар доираи бозиҳои даври ҳафтуми чемпионати мамлакат миёни дастаҳои лигаи олӣ бошгоҳи куктоши ноҳияи рӯдакӣ дар майдони худ бо тими клуби марказии варзиш артиши шаҳри душанбе рақобат намуд. бозии дастаҳо ҳарчанд пуршиддат идома кард, аммо футболбозони ҳар ду тим ба задани гол мушарраф нашуданд. ин дуюмин бозии бидуни голи дастаи куктош дар мавсими имсолаи чемпионати мамлакат маҳсуб мешавад.